Салом алейкум мардум, ман Парвиз аз Нью-Йорк. Мо имрӯз дар меҳмонии яке аз бародарони тоҷик, як оилаи тоҷике ки дар Нью-Йорк, Бруклин зиёда аз 5 сол боз фаъолияти ҳуҷҷатгузорӣ, перевод, нотариальни корошон ва ҳамчунин асоси асос андозсупорӣ кати машғуланд. Акай Раҳматҷон ҳамирӯз меҳмон кардан моя якчанд саволо ҷамъ шудагӣ буд. Ман тамоми информатсияи корхонаи Акай Раҳматҷон ино дар зери навор мемонам. Саволотон бошад ё ин ки ҳуҷҷатотона пеш бурданӣ бошед, муроҷиат кунед. Шахсан худам як 8 сол шид кати Акай Раҳматҷон ино ҳуҷҷаткунӣ мекунам. Аз ширкатома налогома Акай Раҳматҷон ино мебаранд. Ҳамин ҳисоб дилпур метавонам шуморо тавсия кунам Акай Раҳматҷона. Як бор дига салом алейкум ва раҳмат барои даъват кардану розӣ шидан ба саволои мо ҷавоб додан. Салом алейкум Акай Парвиз, хуш омадед ба офиси мо. Мо бисёрам шод ҳастем ки шумо вақти худро дариқ надошта омадеду ҳамин наворо карда истодед. This is New York. Кӯтоҳ дар бораи худтон нақл кунед то ин ки одамо шиносанд шумо. Салом як бор дигар бародарон, номи ман Раҳматҷон Ахмедов. Мо ки шаҳрванди аз Тоҷикистон ҳастему. Дар Амрико як чанд сол боза ширкати худамонро дорем ки NYC Express Document Services ном дорад. Аксарияти шумо онро шахсан мешиносед. Ва основном шахсан ман кори ман ин income tax, яъне супурдани андоз барои personal мегӯн, барои индивидуалне ва барои корпоратсияҳо, компанияҳо, ширкатҳо. Вақти шумо намегирам. Шаб шуд. Якум вақти андозсупорӣ кай? Аз кадом рӯз то кадом рӯз? Имсол андозсупорӣ вақташ аз 29 январ сар мешавад официально. Аз 29 январ то 15 апрел. Лекин системое ки мисол через IRS одобрение ки вай кардаги ҳастанд, онҳо метавонанд аз 15 яъне мо аз 15 январ метавонем мизоҷонро бемалол қабул карда корҳошонро сар кунем. Беҳтарин. Ана мизоҷоне ки успед намекунанд, продление мекунанд? ҳаст бародароне ки мисол ҳисобкитобашон калон ширкатҳои калон ҳастанд, мо онҳоро метавонем мисол продлит кунем, extension ном дорад, ин то 15 октябри ҳамин сол метавонем extension кунем. Лекин не советуете акун extension кардан ба бод ҳамон фарқияти налогро бо супоридан дар кор мешавад. Ва беҳтар аст ки агар ҳар чизро дар вақти соати муайяни худаш кунем. Бале. Барои ҳамин ман бисёр ин чизои ҳолатҳои фаҳмидагӣ ва хислати кам ки хислати бозиб дорем дар охир намонед. Бозе ки одам камтар муроҷиат кардаистанд, бисёриҳо кор карданд, сари вақт беред налоготонро супорену дальше аз қафои зиндагӣ ва қафои кор боротон шавед. Нақса дар охир да намонед. Шахсан худмо ин шаташа хурдагиам дер омадем дига дарди сар шид. Ки бояд андоз супорад? Ҳар шахсе ки мисол дохили Америка ҳаст, ё social security дорад, ё ки бародарое ки мисол ITIN доранд, ё ки ширкат доранд, LLC доранд, инҳо бояд ҳатман андозашонро супориданашон дар кор дар он ҳолате ки даромад доштагӣ бошанд. Агар ки social надошта бошанд чӣ? Одаме ки агар social надошта бошанд, иммигратсиони мисол агар кейсашон ҳоли мисол approve ё ки pending бошад, онҳо набояд супоранд. Барои он ки онҳо мисол кор ҳам накарданд ва даромад ҳам надоранд. Банковский счет дошта бошанд агар фарқ надорад. Банковский дошта бошанд фарқ надорад. Мисол як хел ҳаст ки зел қабул мекунанд. Зел ин ҳар ҳамон программе ки мисол чихел ки шумо нақд метиҳед, зел ҳамон чиз электронни формаш аст. Мисол аксарият мардум аз ядигарис мисол ёрдам мегирад ё ки ёрдам мекунанд. Дар ин ҳолат аз ин чизо мисол не обязательно. Не ки то social набошад, супоридан шавад. Бале. Фаҳмам. Рафтем. Одамое ки social security no work мегӯн ку барои иҷозат наметиҳад барои кор кардан, ҳамнаам андоз месупоранд ё не? Аз рӯи қонуни қоидаи IRS, яъне кумитаи андози Амрико, ин чиз ҳатмист. Барои ки барои IRS ин фарқият надорад. Мисол статуси иммигратсионии шумо ҳамин номеро, ҳамин рақамро ба шумо додан ва шумо вай рақамро агар истифода бурдед, шумо бояд ҳатман андозашро карда пулашро супоридан дар кор. Яъне ки агар бо ҳамон social дордаш кушоянд, масалан без саволот бехемитям ҳаст ширкатҳои дордаш, Uber, Lyft, ҳамин чизо. Масалан ширкат кушодагӣ банковский карта надорад, банковский картаи оилаша мондагӣ. Дар ҳамон ҳолат налога ки месупорад? Соҳиби карта ё ин ки соҳиби дордаш? Хеле савол бисёр шуд Акай Парвиз, дар шумо ба фикрам ки дар ин ҳолат агар шумо банковский аккаунти дига анишмо мисол надоред, дига касро мондед. Дар ин ҳолат кадом social кати шумо регистратсия кардагӣ ҳастед, дар охири сол мисол сола ҷанбаст мекунад ва то 31 январа ҳамон GrabHub, Uber
ҳамин ширкатҳо ҳамон формаи 1099-ро ба номи ҳамон шахсе ки регистратсия кардагӣ аст, ба қад гирифтагӣ аст ба сошили худ, ба номи ан ҳавай одам мебиёд ва ҳамон одам бояд андозашро супорад. Фаҳмам. Яъне ки интернет ки почтаро мебиёд, бояд соҳибаш. Ана саволи бо папиречни агар ки ту надонӣ ки сошиал тия истифода бурдаиста ягон одам дордашт шудагӣ. Хеле ҳолатҳо бисёр. Дар ин ҳолат бояд ту чӣ фаҳмӣ ки ҳо сошиали ман кати ким ки ҳайкада гашта. Инҷа ба ҳама вақт аз официальни ман мегӯям ҷойҳои информатсия гирифтан дар кор беҳтар аст ки Social Security Administration раванд накай Парвиз, ё ки шахсан худошон муроҷиат кунанд, ё ки онлайн дар омада онҷа регистратсия карда рақамҳои сошиалшон зада метавонанд онҳо мисол огоҳ бошанд ки каси дигар истифода бурда истодааст ё на. Яъне ки адресҳои Social Administration агар Бруклинда бошад, ҳамн Google-да занам, Social Administration ҳаст, бале. Рафтам ҷа номери сошиалотона метиҳен, ҳеҷ вақт онлайн накунанд, барои ки онлайнам фиреб гардад. Ин фиреб бисёр аст, бале, fraudulent situation бисёр шудагӣ, беҳтар аст ки ҳамон вақташонро муайян карда шахсан худашон рафтан кунанд. Хоб. Чӣ ҳуҷҷатҳо лозим барои супоридани андоз? Барои супоридани андоз асос ҳуҷҷатҳои муайян кардани шахсияти худ, яъне ё паспорт, мисол ID мегӯям, driver license, права, рақамҳои social, онҳое ки social надоранд, агар ITIN дошта бошанд, рақамҳои ITIN-шон, адреси хонашон, ҷое ки истиқомат мекунанд, онҳое ки ширкат шудагӣ ҳастанд, ҳуҷҷатҳои ширкат, яъне ҳамин сертификатҳо ва EIN, tax ID number ки IRS додагӣ аст. Саволи интересни пайдо шуд бу. Хоб. Медонед ки на фақат дар Нью-Йорк тоҷико ҳастанд, дигар иёлатҳо шумуда бурен агар шумо мисупоред? Монда бисёр клиентҳо ҳастанд, акай Парвиз, аз Техас, аз Филаделфия, даже ҳатто аз Колорадо ҳам, аз Калифорния ҳастанд. Моҳо ки мисол официально регистратсия кардагӣ ҳастем, ака мо дар ҳар штате ки бошанд агар то ҳадди имконият, то чанд қадр имконият дорем, ака ёрдам метавонем ва мекунем, вале проблема нест. Бо шумо чӣ тамос бурам? Бояд имейл нависем ки беҳтар аст ки мисол телефон мекунем, бисёр вақт дар телефон мо ҷавоб дода наметавонем, агар ягон одам кати клиент кати штаки бошам, дар вақт ҷавоб дода наметавонем. Дар он ҳолат ки ҷавоб надодем, аз ҳама беҳтар аст ака WhatsApp банависанд. Мисол вақте ки кори мо тамом мешавад, баъд аз соати 5, ака баъд мо ҳамон пропушни звоноку мисол омадагӣ сообщениёро ба васитаи WhatsApp баъд хонда баъд як-якта ҷавоб метиҳем, ака. Беҳтарин. Бародарое ки берун аст, масалан соата фарқият соат ҳаст, дигар иёлат масалан на Калифорния қариб 3 соат фарқ дорад, нафаҳмида соат 10 занг мезанем, ки соат 1, ҳамин ҳисоб ман номерои WhatsApp-и шумо агар иҷозат диҳед мемонам. Касе тоҷиконе ки берун аз Нью-Йорк ҳастен, баъзо ягон масалан забонро намедонен, савол-ҷавоб дорен, ҳуҷҷатот нагар муроҷиат кунен, ака Раҳматҷон ино ҳатман ба шумо ёрдам мерасонанд. Обратный налог. Хоб, обратный налог инам як бисёр мавзӯи интересне аст, барои чӣ? Барои он ки аксарияти оиладорҳо, мисол шавҳар, зан ва фарзандон мисол обратный налог мегиранд. Бисёр ино хато мекунанд, хиёл мекунанд ки нам пули кор карда бошанд, ҳамон обратный мегиранд. Не. Ин в основном аз кредитҳои вобастагӣ дорад. Ҳамон худи IRS ҳам, ё ки Нью-Йорк ҳам, ё ки мисол кадом штате ки мисол зависимости дар кадом штат зиндагӣ мекунанд, ин ретурнҳо в основном оиди кредитҳо метиҳад. Мисол барои кӯдакҳо отдельно метиҳад child tax credit ва мисол earned income credit. Ҳамон пуле ки шумо кор кардагӣ ҳастед, агар мисол W2 кор кардагӣ бошед, ҳамон чанд ки мисол дар давоми сол шумо налогро месупоред, яъне кордиҳандаи шумо месупоранд, агар аз ҳамон миқдори зиёдӣ супоридагӣ бошед, шумо боқимондаашро бармегардонанд. Инҷа камтар як чизи аҷиб ҳаст ки бисёр бачаҳое ки мисол худашон танҳо ҳастанд, яъне сингл мегӯем, ва в основном ҳамҷоя ҳастанд ва в основном Uber Lyft кор мекунанд, ё ки мисол Tragba кор мекунанд. Онҳоям фикр мекунанд ки мисол пул кор кардан агар налога кунанд ва ям обратный мегиранд, лекин дар ин ҳолат ин ғалат аст, ака. Агар W2 кор кардагӣ бошанд, ҳамон худаш миқдор дорад, threshold дорад, аз ҳавай зиёд шуд, шумо бо ҳамон фарқияти налогро месупоред. Онҳое ки мисол independent contractor, self-employed, яъне худошон барои худошон кор мекунанд, Uber, Lyft, Truck driver, ва ҳатман чанд пули кор кардаgan оиди ҳамон вай фоизи налогашонро месупоранд, ака. Яъне фарзанддор шудан дар кор. Ҳатман, ака, выгодно. Худованд мегӯяд ку баракат шумеда, ин налогро помегирад. Дуруст. Ана бизнес налог ҳаст? Персональный налог. Аз бизнес налога мешавад обратно? Не, бизнес налог зависимости шумо чӣ корпоратсия доред. Мисол вақте шумо LLC доред, LLC self-employed, персонали худатон ба мерад LLC. Агар ки шумо corporation дошта бошед, агар ки мисол шумо убытка рафтагӣ бошед, допустим, мисол 100,000 кор кардед, лекин расходотон бо инвестмент якҷоя $120,000 бошед. Дар ин ҳолат шумо панулиям, яъне 0 мешавад, лекин корпоратсия обратно намегирад. Фақат месупоред. Бале.
як савол барои персонали налог супурдан арендаи хона вақтам биёдам ба буд арендаи хона пули машина супурдагӣ аз налог списад мешуд оз ин сол намешуд аз 2019 сол ака ин қонунро берун кардан ҳамун солҳоям фоизи чанд фоизи хонаро шумо метавонистед мисол ҳамчун кредит ҳисоб мекардан минус мекардан ана аз баъд аз 2019 ин қонунро лутфан бароштагӣ ҳастанд ва шумо мисол пули хонаро мисол минус кардан наметавонед ана барои ҳамон ҳам мисол бачаҳое ки ё трак ба кор мекунанд ё ки убери лифт дар кадом ширкате кор мекунанд ки агар оиди бизнес бошад агар мисол агар официални офис надошта бошанд вай метавонанд як қисми хонашонро ҳамчун офис истифода баранд вай мисол аммо аз расходи корпоратсия метавонанд айру қонуни қоида мисол списад яъне минус кунанд яъне ки нишон метиҳанд ки бизнеси шуда мисол 25-30% хонаро ман ҳамчун офис истифода бурдам ва аз ҳамон додагӣ арендам ҳамин қашан ман мисол мегирам ҳамчун харҷ нишон метиҳам беҳтарин назамед ки бачаҳоятон набуред хушу истифода барен ё полезни информатсия дар нишонҳои интернетӣ хеле бисёр информатсия дар бораи қонуни нав ҳозир чанд бародарое ки ширкат кушодан муроҷиат кардистанд ки ич хеш штраф $500 кӯтоҳ мефаҳмондед чӣ кор бояд кард ин қонунро 2021 сол буровардану ва асосан аз 1 январ ин қонун сар шуд ин барои чи аст барои онҳое ки мисол ширкат яъне корпоратсия ва LLC доранд регистратсия карданашон дар кор регистратсия барои чи яъне Financial Criminal Enforcement Network мегӯянд агар ба забони тоҷикӣ адабӣ карда гӯем мисол шабакаи ҳифзи ҷиноятҳои молиявӣ яъне мисол ҳаст одамои бад гӯем агар ки мисол аз ҳамин чиз суистифода бурда мисол пулҳоро берун аз давлат мекунанд ба роҳи ноқонунӣ барои ҳаминро барои низом даровардан Department of Treasury ҳамин қонунро буровард яъне ҳар ширкат соҳибаш ки муайян карда ҳамун соҳибаш пурра информатсияи худро дар ҳамун чиз дохил карданаш дар кор агар мисол агар одамое ки мисол ин чизро назар нагиранд ва аҳамият натиҳанд мисол ҷаримаи калон дорад ҷаримааш ҳамунҷо нависае ки барои ҳар як рӯзи қонунвайронкунӣ аз $500 сар мешавад ва максимали ваяш амаунташ то $250,000 ва ё то 5 сол ҳатто метавонанд ки мисол маҳкам кунанд яъне тюрма кунанд кадом ширкатҳо бояд пур кунанд ино в основном ширкатҳои аксарияти бачаҳои худамон беғайр аз ширкатҳои non for profit мегӯянд неправительственные организациyaҳо ва банкҳо боқӣ монда ҳама ки тракба ҳаст ки уберба ҳаст ки мисол магазин дорад мисол corporation S corp C corp ё ки LLC доранд ино ҳатман бояд ба қайд гирифтан ҳамаи мо да ҳама значит то 1 январи 2024 ширкатҳои кушодагӣ бояд дар давоми 1 сол қайд кунанд ширкатҳое ки баъд аз 1 январи 2024 кардан 90 рӯз вақт доранд ки ин чизро кунанд барои ҳамқайм вақте мо видеообращение кардем ҳамун кӯтоҳ видео кардем дар онҷо мо қайд кардем ки хай мизоҷони клиентои худамон мо мисол дар вақти налог ҳатман мекунем ва одамое ба ки мисол мо компании нав фурсодем ин чизро автоматикчо дохил кардем ва карда истодаем бародароне ки мисол дар дигар ҷойҳо мекушоянд фарқ надорад дар куҷо мекушоед ҳатман ба ин чиз аҳамият диҳед ва онҳое ки мисол шумо ба ёрдам метиҳад ҳатман ин чизро ба қайд гиранд беаҳамият мондан дар кор нест бисёр интервю ба фикрам фоидаовар омад бародарое ки савол дорем хоҳарон модарон метавонед дар зери ҳамин навор саволотон амонед ҳатман ё худи раҳматҷон ё ин ки оилаашон сайҳунанд ба шумо саволотон ҷавоб мегардонанд пеш аз ҳама раҳмати калон барои вақт ҷудо карданатон раҳмати калон барои шумо ки меҳнат кашид заҳмат кашид не гап нест раҳмат боз кори мо качишмон бисёр амисол бачаҳо Америка як давлате аст ки андоза беҳад сахт аҳамият метиҳанд ҳаракат кунед сари вақт според барои ки инҷа агар одам кушӣ ягон ҷинояти вазбин кунӣ штраф дода ё ки ҷавоб гуфтан метавонӣ не ки вақте ки налога ки хӯрдӣ пули давлате ки хӯрдӣ ҷавобгариш хеле вазбин аст барои ҳамин беаҳамиятӣ накунед давлате нест ки кати шӯхӣ кунед сари вақт налоготона споре мегӯянд ку плати налоги спи спокойно барои ҳамин обод бошед як бор дигар ба ҳамаи шумо раҳмати калон салом алейкум як бор дигар аз Ню Йорк салом